Субҳ бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам, шукронаи Худо, созем, хубем. Чӣ хеле ки дар инҷа дидестед, Фаридуна, Фаридун мактаб рафтеста буд, гуфта ки як минутак бема як бо дӯстони азизу як суҳбат кунам, як гап доштаитона, марҳамат, гӯш кунед. Да, салом алейкум, дорогие друзья. Мы благодарны вам за то, что вы поддерживаете наш канал, смотрите наши ролики до конца, ставите лайки, пишете комментарии положительные. Пока я собираюсь сегодня в школу, вот сейчас утро, собираюсь в школу, а вы, дорогие друзья, ждите нашего ролика. Мы завтра с Соней будем снимать ролик, так что обязательно подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить этот ролик. И всем до встречи. Пока. Атон миннатдорум, дӯстони азиз, барои суханҳои бениҳоят хубе, ки 3 рӯзай дар комментария менависед. Ман ҷавоб надодам, баъзеҳоша ҷавоб додагиам, бисёриша ҷавоб надодагиам. Мехоҳам дар ҳамин видео ба шумо миннатдори хума бирасонам, дӯстои азиз, аз сабабе ки дар қишлоқ будем. Худтон медонед, қишлоқа интернет надорад, дар ҳамин шаҳрам хушрӯ интернет нестаю, ба ҳар ҳол ҳастай. Барои ҳамун хостум ба шумо ҳамин хариди мардака нишон будем. Шавҳаракам харид карда оварда. Ака равон кардӣ ба шавҳара, ба хеле чизои қимат қимат харида меёра. Намедонӣ, помидори ҷода 12, 20 сомон будагиста, помидор харида оварда. Мегӯм, чида харида овардӣ? Мега, ки ош мекунем, ба ош салати свежий набошам, банк банка кушодагиам немхали салати савзигири. Хай, Фариза бениҳоят дӯст медорад, харида овардиян. Баъд ман 1 кило савзӣ бигуфтам, 10 сомонда савзӣ гирифта, як тон савзӣ гирифта. Савзӣ, чӣ хеле ки медонед, арзон шидагия. Бо майла вай реза кардагиш, бо реза накардагиш бо 10 сомонда гирифта. Ба фикрам, ки ё бисёра, ҳамин 3 килош 10 сом, 4 килош 10 сом шуда, савзӣ арзон шуда. Баъд картошкаву пиёз, оли ҳамин қатиша гирифта омада, бо қати Фариза рафтан. Камтарак хиро омадаста, аз сабабе ки ман испан дуд кардам, дар берун мондум, боқӣ мондаша ҳами ҳама ҷоро дуд кардам. Ман ҳаваш камтарак маззаш гирехта, грипп шида камтараки, барои ҳамун хонаро ҳамаша испан дуд кардам. Инами хел, дӯстони азиз, хариди мардак. Якум рӯз роҳӣ кардам, чи харид, мега, дигар ма бозор намерам. Харид кардан осон нест, дӯстони азиз. Деҳқонбозор рафта, ай деҳқонбозор, ай чиёш не, ами ба фикрам пеши деҳқоно нева, ами лавтаракош гирифта омада. То охирша нарафтаам, хеле қати Фариза рафтагӣ буд, ҳамхеле гирифта оварда. Ман лимон биёр гуфтам, ами чорташ 10 гирифта омадай. Унаучида килош 10 сомон, 8 сомон, 10 сомонай. Ҳам қалимонои чай хаям хушур, безеб нестай, ганда нестай, ҳам чорташа 10 гирифта. Инам хел хай хариди мардак. Дӯстони азиз, ош мекуна, ош мекуна шавҳарам. Ошоша ёд кардагӣ будам, гуфтам, биё як оша ку. Ҳозир ҳамҷо ош мекуна, яду саволам ҷавоб дод. Сар накун. Ина равғанша дохтагем. Хайри, чӣ хеле худтон медонед, ай бозор харида овард. Ёш хай, ман реза карда тайёр кардам, рафта кашак карда овардам, шаку мепазам. Биё, сар ку. Шавҳари ма, бисёр одаморо мебинем, якум чиро медозанд? Гӯштро медозанд, лекин шавҳари ман якум пиёзо медозад. Якум савол: қишлоқтон чӣ ном дошт? Қишлоқмон Ҳилолӣ. Пеш Шашум Насос мегуфтанд, ҳозир Ҳилолӣ. Яко асосан худаш дар Шашум Насос калон шудаги. Дар куҷо? Дар Шашум Насос куҷо? Дар Замошка буди. Ма уҷоро нағз намедонам, лекин ҳамин шавҳарам дар онҷо калон шудаги. Ай гуфтади, қишлоқ чӣ ном дорам, мара ай фаромӯш кардам номша бугум. Қишлоқа, қишлоқ Шашум Насос. Қишлоқ Шашум Насос ном дорам, лек точкима Замошка буд. Ина пиёз сӯхт, ака гӯшторо меандозад. Кадом филма маъқул неста? Че? Кадом феъли ма маъқул нест айта? Бугум кадом феъли маъқул нест? Феъли хирагӣ. Ина хираги маъқул нест айша. А кадомиш маъқул аст? Бо хирагӣ дугӯ. Бо хирагӣ. Дар баъзе ҳолат маъқул нест ая хирагӣ, дар баъзе ҳолат маъқул ая. Ам хеле савол метавонӣ? Охе, ам хеле бояд дар бораи ма гап занӣ. Канали блюда. Канали блюда, худ бугӯ чӣ хеле мекунам. Мисол пиёз доғ мекунам. Баъди пиёз доғ кардан гӯшта хушрӯак то сурх шуданша берон мекунем. Баъди гӯшт пухт. Охе, иро медонанд, интересно нест ира уқа. Ба чӣ интересно? Интересно ҳамея ки дар бораи мо чӣ фикр дорӣ. Подписчико нам хеле мо интересния. Чӣ интересно нест? Интересно ина, дӯстои азиз, бинависед ку интересни боши, пока дальше давом медиҳем. Ина хирагӣ ҳам маъқул будаиша, ҳам маъқул набудаиша. Хай қариб бирён шудагӣ. Хай на я савол дига бисёр ами мумкин шумо завқ кунед. Барои чӣ маро гирифтӣ? Махсус хай мара ина. Я бисёр духтар занг зада биё бигир ма мегуфтам. Барои чӣ маро гирифтӣ? Барои чӣ гирифтам? Барои он ки ҳам суратта дидам, дар сурат эзорои маҳаба шушта буд. Ма гуфтам, о, анами как раз барои гудак нигоҳ кунӣ мешавад. Ина нигоҳ. Ай. Барои намқа. Либосшӯиди Ту мешавад. хиёл кардӣ ман мегӯм ки яку ман ошиқ шудам. Хай ман хиёл накардам, ман просто ман интересно бифаҳмам. Фаҳмидӣ яку. Фаҳмидим аку. Чӣ ба яке ханда мондӣ? Ҳеҷ хандисам. Ҳеҷ хандисам. Дӯстони азиз, хай қариб гӯштуш пухтая. Мо хеле хай шӯхӣ кардасем, мо бисёр хеле шӯхӣ мекунем. Бисёр манам хеле ҳарчи мегӯяд, насиб боз ягон рӯз ҳардумон рӯбарӯ видео мекунем, барои шумо пешкаш мекунем. Хай агар интересно бошад, дар комментария бинависед, ҳатман ки видео мекунем. Видео не, пага эфир ко. Да пага эфир мекунем. Ҷавоб сироро мебурем. Ту сирои маро мебурӣ, ман сирои туро фош мекунам. Анем хеле хай. Касе эфира интизорай, дар комментария рақами 1 бинависад. Хай касе буга ки не нашиде, рақами 2 бинависад. Агар касе вообще неинтересно бошад, рақами 3-ро буҷақа. Хеле ҳақорат нанависед, ду рақам. Савзиша дохтем. Акуи ҳар як савзия агар мо савз бихарам, дар асл ҳам мехарам, барезу мекунам. Рафтаи савзи харда нигоҳ. Калон калони кай яку бупаза, ба кай ош бишавад. Ина қариб тайёр шуда бирён кард. Шавай чото безеб меояд видео. Зирбак шуда. Зирбак буда. О, мендозем вале. Чанд қа биринҷо мекунӣ? 1 кило? 1 кило. 1 кило да миқчи маҳсулот. Хеле вай 1.5 коса меша 1 килош. 3 коса об меандозум ма. Ҳоло ҳам хеле ёд додастам. Агар мулоим омад, дастарам чӯқу мекунам. Дӯстони азиз, инами шаварма биринҷ биёр гуфтам. Биринҷи килоги пачкагӣ оварда, пачкагӣ хушрӯй гуфта. И 1 кило нест, нигоҳ 700 грамм буда. Хеле Москва кадай, уҷо чиёш хушрӯян ку пачкагиёш. Инами биринҷ оварда, ку намедонам чӣ хеле ош мешава. Ман ягон бор гирифтагӣ нестам ин хеле. Аз я ош мекунам ки дастам шоколад. Подписчикот Ина, я ош. Мехӯрам, кайф мекунам. Вой, макни абе пиялам биёя. Ина аллакай хай ҷӯшида ина. Насиб боша биринча меандоза. Ина биринча дохта, ина кем ош бисёртар тофтиста, барое ки фикр када 1 кило, ина кем 1 кило набудай. Дӯстони азиз, ина қариб ки обуш қоқ шидесай, чут хир омадесай. Қариб ки обуш қоқ шидесай нам хали. Хай дам партофтанда нишон метиҳам, баъд кашиданда. Ина дӯстони азиз, аку дам партофтесай. Чеснокро андохти, а? О. Дута чесноки майдага андохтаги. Ина михел хай чанд сад, чанд минут вест? 25 минут бошам. 20-25. О, на уҷо чиро пас када мегира? Ҳоли дам мепартаем. Дам мепартаем. Михел 8 мемонӣ сразу. Да инҷо шегун лали мемонад, таи дудуш мебурояд. Дӯстони азиз, иҷо ош тайёр шидай. Вокшо. Оз далали мебардора, баъд нишон метиҳем. Ман иҷо салат ина тайёр кардам, свежий салат. Намак кардамша, об овардам. Кашидем оша, бо нишон метиҳем. Ина ялалиша бардоштай, дӯстони азиз, ош хушрӯ омадай. Ҳамин оша мардак бикуна, занак накуна. Ошои мардако бамазай. Ина зверовой шукӯйдагиам. Ина я намуди дига, ини хали салат шукӯйдагиам. Бо инаи салата кардагиам. Бо инаи салат, бо я салати дигаам ҳастай. Айваям бигиру? Салати че? Салати помидори майда майда кайку. 4 банка шукӯйдам. Якта. Инаи дутаву бо варениву бо анаму бодрингдоруш. Инам хали хай ошоро кашидем ба мо иштиҳои таом. Дар инҷо боша видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз.